ҳамада салом алейкум дӯстон, хуш омадем ба канали Есим Шарипов. Бо шумо ҳастам ман муаллифи канал Муҳаммад Шарипов. Имрӯз чоршанбе бояд ки хабарҳои оқи падарский бироя, лекин имрӯз рӯзда чӣ хеле ки шумо медонен видеои антидаҷол баромад, барои он хотире ки ишам рӯз сешанбе баромад, камтар плано дигар шид, дер нашава гуфта, дери бад напартом, чӣ гуна ки шумо медонен барномаи расследованиёро дер партофтем, ҳама хоб буд. Аз ҳамин хотир имрӯз ҳам антидаҷол баромадаги буд ки бояд рӯз сешанбе баромад, ҳам имрӯз рӯз чоршанбе бояд ки оқи падарский биро, оқи падарскиро аниқтараш сиёмка кардагим, пага мемонумша, лекин хабаре ки имрӯз гап мезанем ишам оқи падарский ҳисоб мешавад, яъне ки дар бораи оқи падари сабур. ҳаёти офтоб беохир нест. ба мисли дигар махлуқоти офаридашудаи худованд, умри офтоб ҳам дер ё зуд ба охир мерасад. ин ҳодиса кай рух медиҳад, мо намедонем. шояд инсоният то он вақт дар рӯи замин вуҷуд надошта бошад. аммо ҳоло мо тасаввур мекунем ки чӣ мешавад агар ин воқеа худи ҳозир рух диҳад. ба ақидаи олимон офтоб пеш аз маргаш аввал заминро фурӯ бурда нобуд месозад. ай видеое ки тамошо кардаем бародаро, и дар закрити телеграм канали Салом TGI, ссилкаш дар якум комментарий закрепич дегия метавонед дароен бароҳат тамошо кунед. ва ҳамчунин шахсое ки мехоҳанд билети ҳавопаймо ба тамоми самт ба даст биёранд ва гузаштани сарҳад метавонен бо ин рақамҳо муроҷиат кунед. тамошо мекунем ака видеоро. салом алейкум. ва алейкум ассалом. тенҷин хубе холоҷ? мешад. созен акаҷон шумо хубен? шукрона аллоҳ. нигоҳ кунед мардуми ғариба аҳвол ша 43 нафарем дар намиҷа. нигоҳ кунед рӯшона нишона наметиҳем. ина рӯшона нишон наметиҳем. ин амиқа берун даям одамомон ҳастанд. 43 нафарем дар намиҷа. як аз аҳвол мо хабар намегирад. ай корхонаи сабур моро қапида ҳамушав 70 чанд нафара оварданша. чанд нафаре ки дар кор буд гирифтан бурданша. ина панҷум сутка мешавад ки мо дар дуни аделем. 5 сутка шид. кадом числа шуморо қапидан? шави нуҳум моро қапидан. соати 10 чанд буд. чӣ будаги причинашон? ба кадом причина чӣ кардагиан? фақат ба причине ки ҳозир моро ба чӣ сабаб ба адел қабидаги ки регистратсиятон жуковиски худтон далиткарина зиндагӣ дора. ина ида қапидагиян моро, аммо онсо омадан дуни скаладр омадан қапидан ҳамамони. ӯ ки сабуру сангпара ино чӣ гуфтан дар ин ҳолат? дар ин ҳолат ҳечи омадан ха нигоҳ кардан. инҷа ваи калон инҷа ки гуфт сабур ина мехай гашт ман гуфт хандид рафт. ишам тӯҳмат бигин. ман ҳатто видеоҳои дастгир карданам дорум, лекин ман маҳз ина ҳаи занга интизор будам. баъдан у видеоро шумода. агар ки ман у видеоро мемудам мехестем мегуфтем ки ё ки сохта ё ки ишам тӯҳмат ай. ман гуфт хандид рафт. айдумаш 3-4 та блогере ки риштдор будан омадан хандидан дар ҳоли мо қарсак задан рафтанша. блогероро мешиносен? блогерои рӯшона надидем, торик будака. хоб, яъне ки ҳоло ҳамун шахсоеро ки регистратсия доштагиҳошон дар ҷои коранд? шахсое ки худуш дар ғармиҳои худуш буд ба кор гирифт. илтимос мекунам мо я рӯмона нишон натиҳем. бале нишон наметиҳем. хоби ба хоҳиши худтон агар небигин не. лекин як гап, ман дар ҳаминҷа дар як видеом гуфтум ки ҳамин одаморо вақте ки бе чӣ мекунанд, регистратсия кардан дар мақсад ҳамихе леви мекунанд, ин як ловушкае мешавад ки баъдан мушкилии худи ҳамун шахсо мешавад. ина ҳамин кора мо реали шадидистем. а вақте ки ман хеле гап мезанам, ана блогерои тарафдоршон мегӯяд ки ман зидди Россия гап мезанам. ин зидди гапзан нест, ин ҳақай. одаморо ловушка кардан дар кор нестай, ҳамчун корте қапқон кардан дар кор нестай дар шахсе ки кор мекунад. рост. ҳамин қавақ шумо кор мекарден беҳуҷат, мега ку беҳуҷатош мақсад нархошон арзон мешава, корошон ҳуҷатдорош қимат мешава. ҳамин коро будак мақсад маоши шумо фарқ доштаг аз хотири беҳуҷатитон аз дигаро.
به دکومنتو 2,500 بود، دکومنتو 3,100 بود. اینا من دکومنت دارم، اینم اینجا قطاری من 4 تا دیگه دکومنت دار هسته، پتن دارن رجیستراسیون 100%. منم پتن رجیستراسیون گفتی گپا 100%. ببینم با قطار همین به دکومنت ها اینم اینجا داشتم. چی با وقتی شما را در حالتی که موافق قانون حجتاتون امکان نمیده که دلیل کردن کار کنیم، چگونه شما را صبور قبول کرده روجا؟ این مسئله نمیدونم، هیچی نگفت، یگان چی سوال نداد، فقط بیان کار کنن برن. یگان آدمای یعنی که چگونه که ما در ویدیو پیشنهاد گفتم که به دکومنت داشتن با فایده خودی اوای چون که میتونه که مواش کم بتیه و لاوشکای خودی کارگرا میشوه، اینا مرحمت. یعنی که چون این کارها دما هم برادر طرفدار نیستم. یعنی چگونه کار دهنده هایی که کارکناشون میگن که شما میتونین به دکومنت کار کنین، ما همش حل میکنیم و خودشون در بالا سوم میتین و همچون از کیسه خودشون سوم نمیتین، از کارکنو سوم میگیرن. میدونین شما مثال با مثلی سکلادی سنگپوروری در حالت آشکار شدن هم خودی کارگر و هم خودی کارته به جوابگری کشیده می شود. بعدش آنی است که مدت دراز اگر کار دوام بیاوه مهاجر میتونن که خارج کنن از کشور. این قبخانه کارته که غمی کارگرش میخره حرکت میکنه که او حجتاش درست کنه. یعنی که به زبان خودش میگه به دکومنتورو این دکومنتورو به دکومنتورو مشکلی میشوه. اینا کی فکر میکنه این پرابلم اون است که چگونه که شخصایی که او را رکلام میکنن اینا را هم خیل همه مقصد ایش رکلام میکنه، سومشا میگیره، پروای کارگر نداره، اوش کار میکنه، اثر کارگرو در خود میاره، پروای نداره که عاقبتی او چی میشوه. اینا همه با ویدیو، اینا همه مسئله را ما یک چند ویدیو پیشینه در برنامه خبری گفتم که این لاوشکا میشوه یا قبخون میشوه. اما مجان میبره میگه که اسم شریفوف زیدی راسیا گپ میزنه. اسم شریفوف حق گپ میزنه. کار را میگم که ما چند روز پیش گفتم امروز دیده استینشه. آدمای به دکومنتو یگان سومپو میتین تو که او بخرنشون توی قوقت مقصده برای بخرنشون گفته سومپو میدادن یگان به دکومنتو. صبور پیش چند پس حوزی چند پیش یعنی که چقدر متواز گوشتگی و واسه میشه. پیش گفتگی بود که پیش میداده کوزی نه کوزی خیلی میدونه که چی گپ کنه. خوب اپا ما شما را نشون نمیتیم. خوب اپا بیشتر به تشویش باشین. یعنی که همین کور دیستریبیوتر هست که وقتی که کور میورانشون سوم میتین. شون میکنن خود شد این امروز نشد ما 5 سوت همون دخترای گفت لیش نه ما سون گرفتگی همون را برمان تو اخیر گپ زنه. خب گوش کنین کیرا خدای جده است نه آدمو دا پول خوان پول دا. خب آواز واستانوی چید دا پالین تلیم زاب اسکرین کردگیم گوش کنین کنه هم دخترا با اثر لیش نه خد سون گرفتگی بودن. من مجبوری سوم گرفتگیانم خیلی اولی کمشیدگی مجبوری 10,000 گرفتگی زورش کردگیم که اکای موقع پرابلم دارم نگی باهی دیگه میکنم این امیر رو درکار شده اولی که خمسه محمد سراغ کردگیم میگه صبور بمونم که شما خلاص شوید برای اولی که من از پستریو میبرم لیش نماره نمیوازی برای که گستیو من در دورید این کارخورم قبیدگیان یا موگذشتگی سپسپریو میبرن چه سپسپریو من اولی که خمه دعوت کردگیم میگم که زیادن قطعی من اوضاع میروم که اولی که من عبیدی روی کن دست همون بمونن این اتفاقا زیرا من این ساعتی 10 شب 10 سهر اتا من اولی که طلب دارم ساعت 7 شده اولی که من روی نمیتونم کی با کدام مقصد 10,000 اخرد مجبوری گرفت؟ برای کدام چی یعنی که 10,000 چی در کره وایده؟ پایدارن شما بده همه مسئله 10,000 گرفتن. خب نگاه کنین با کدام مقصد این آواز آدم خودش گفته است که مجبوری گوش کنین برای چی؟ برای پستایانکا کار دارم میگیرم 10,000 بوده و کار قبول کنم. یعنی که آدمی که شما رو در کار میگیره وای باید شما در سوم بتیه نه اینکه شما وایده. گرفتگی مردم گرفتگی هم یعنی که مطرح یعنی که بخوای که پستایانه کار کنی مرحمت سومتی هم 10,000 میتی با کار قبول صبور ای آدما را میگویی که جواب میتی نگاهبینشون میکنی فلان و بهمدان تو کار در دعوت میکنم پایرات میکنم تو 10,000 تا میگیرم بعد تو در قبول میکنم بعد تو رو بسکر میگیرم انا گپ در کجا انا میگه پو بده که نوزنه کاری که برو مدن مجبور شون کردن پوش کردن این همه پرانس کشید
ما یک شخصی نمی خالیسم که ما یک شخصی که نه اکا دارم نه دختر دارم یا مادر غریب دارم یا دختری تنهایم لیش نه 95 سوکشی یا آدم به فرزند داشت کتستم خونی گودرکاشا بود ҳами дар хаки темаи шумо дига темае лекин ҳамин масъалаҳое ки як чанд рӯз пеш биромад рӯйпӯш кардан дар бораи ҳаму мушкили ҳаму занҳо ҳамиё реална ҳаста япа ҳами коро конечно ҳаму камера надоран ҳаму чиёшонда ҳаму ҷотонда камера нестай ҳаму кори задагиёшон камерада запис шудаги нестай камераҳои назоратӣ дор акаҷон камерада запис шудагиан ина он шабе ки 8 рӯзе ки 9 мешуд вақте ки моро амонсо дуромадан қапидан полни камероя гирифтам ки яъне ки сабур хичон мекунанд записора мегиранд не записа сабур нагирифт записа вайшон гирифтанд инами амонсо дуромада полни ана вақти чира мегӯм вақте ки я чанд занира ки масал барои латуку биромада арз кардаги будан записои наёра мегӯм ки дар ҳаму камераҳо сабт шудаге о записа да дасти худшон аяка сабур шонда да дасти худшон яъне ки омадаги ҳаму ҳолатҳои заду хурду латуку омадаги сабт шуд омадаги 100% сабур мегӯй воима карда ки ту мақсад нигоҳ мекунӣ нигоҳубиншон мекунӣ равина чанд кас рафтагиай чанд кас 74 нафар буде 43 нафар мондаги авлодои хича айзодои хича қарниёи хиша кашид буд мо ҳама мардуми бегона мондаги бира ҳама ёрам ҳамчун коргаре ки ту мувофиқи чӣ гуна документи доштан надоштан ҳамин гуна қабулшон кардаӣ ту обязане ки бира ёра брорӣ мо талаб дорем хоҳиш нестаӣ мо талаб дорем тамоми мардум қатӣ ма қатӣ нами алоқа мекунам ҳар рӯз мепурсам ки чанд нафаратмон чанд нафарта бурдан бировардан халос кардан ту қарор намешинӣ то ё кам нашаванд буд нашаванд ҳамашон даи дини як тано монда фаҳмидӣ сабур ту ҷавобгарӣ фаҳмидӣ ти корда ҷавобгарӣ гуфтагӣ будӣ ку пуштаги хе катай када май қадар одама кор заметим кор мегирим кор фаронда беҳмадон туда суда ман ино қатъи алоқа мекунам дига қафо гашта наметонӣ даи дини ҳамаша равен халос кунен карта намонен суми маоши худшо надодагӣ нестин оле нигоҳ мекунӣ ки пагаё ки через лангулӣ мехоҳанд картамонан агари видео да ман нагӯм ё ин ки момаҷон қади даровда 4 оша мегирад давида мерава барои хиша сафед кардан бирен инора халос кунен то кая мепӯшонен то кая рӯйпӯш мекунен дига дер шида ман шуморо аввал гуфтум ки коре ки ҳаст рӯйпӯш карда намешавад офтоб ба ҷодоман пӯшонда намешавад ин кор ҳаст тамом рӯйпӯш карда намешавад дига худо ҳамин қа мезанад акаҷон 5 сутка шуд дар намиҷа 6 тем додармам дар ҳамин дуруни москва ҳама қайти ман ҳамаша хомӣ кардум ки додар нагум ки ман дар дел ғарз дидум хомӣ кардум ха меброем рӯи хотири тоҷикои худ мо иҷа тоҷикои худ мо обши қапидагиам ахир сабрум пур шид ина бирӯз додарм дагирия карда гуфтум ки додар ман дар як аҳволе задагиам ки телефонома ай дастам гирифтагиам чӣ аҳволда истодум як минутша 1000 сум милисаҳо айман 1000 рубл айман милисаҳо гирифта телефона додам телефона ба ҷои гирифта ина телефона омадам ахир сабрум пур шуд ахир да додарум гап задум ина телефона ба ҷои гирифтам омадам ина ба ҷои гап задаистам ҳамазаи худум неста ҳисоб дорум ҳамушав нагуфтан ки ҳамин духтар мемрам ҳамин духтар документ дорад биё халос кунем накардан шаҳрта мазар неста ина додарум қасд ина ба қасдиш гирифта ки адресаи парто мерам сабра кулулавам мекунам мегирам миём додарҷон тоқат бикун гуфтум ман череским киё мебарам бинда гуфту тоқат ку пага туя мурда тама москва мебарам духтари туя ҳаёт дар рӯи ман мега ки тағо очаи мара россия бурдию мурдаша оварди гуфта гуфт гав мезна очам мега ки фарзанди ман дар пеши ту буду ту нигоҳ накарди гуфта очам мара меқапа гуфт вале аввай чӣ коре мекунӣ намекунӣ пушти сабура дигар нагирам гуфтам ман пушти ҳеҷ каса намегирам вале аввай яка намедонем мо чӣ то кунем инамиҷа 100 нафар мо одамои худша хештавори худша ба сум харид буд ина мо 45 нафар будем 43 нафар мон дар ҳамиҷаем 2 нафар ноболиғ буд ба спиртспидиома бурда ноболиға 2 тая
ҳамин аҳдияе ки ҳамун духтара ки ратукуб кардаги аҳдия ҳамун ай Тоҷикистон баъд нобуд чидаг масад чи рафтаги ҳамун склад рафтаг дидинеша надидинеша обратно надидемша мо як шави нуҳум ки қабида мо надидемша дига шумо шави нуҳум дуруст мо надидем у духтарака ози шумо ҳамин қавақ дар аделен адели ки ҷое адели нами литкаринада нами адели литкаринада мо инанҷа шиштемша чӣ мехӯрен чӣ гуна дар куҷо хоб мерен ёра ки нигоҳ мекунад ҳамин мардуми ғарибе ки дар ҳамун рӯзона кор мекунанд ҳаваё ба группа гап мезанем ҳаваё чизи роӣ мекунанд бо як акаи федия мегӯянд бо ҳава чизи мо миёраша масад қати акаи саидҷалоб акаи федия чизи мо миёранша хоб ҳам гишта намонен и қадар рӯз дар адел просто аделда дар аделда шиштем дар куҷо хоб мерен дар рӯи пол бинен ака ҳоли зани тоҷика бинем дар ғарибӣ ина ё мебуранд мегӯянд ки мо зани тоҷика ина ҷои хоб нами рӯи полда хоб мешем нами ҷои хоб мо инаҷа ҳастай ку болишти сар мо ғиштай мега ақони рост дай аҳволи ғарибо ина нимуш дар ҷай нимуш дар зал дар рӯи ваяй ховад момаҷон записи ким чанд қадарина пешинаера ки дар спецприён бурдагӣ як каф ош бурда одаморо додагиянд имрӯз ба имрӯз пафтор бурда одамода нишон метиҳад ина мушкили ҳаққӣ ё ин ки азиш ҳам дарак надорем ё ин ки аз ин ҳолатшам дарак надорем 100% дарак дорем фақат дарак надорем равен инора нигоҳ кунед аз ҳол аҳволшон бохабар шавен шумо қисмит будем ки рекламировать кардем у одама ёра бурдан қисмит будем ки одаморо кор додем ба документ надоштаншон қабулшон кардем имрӯз чӣ кунае ки ман дар видеои пешина гуфтам ки бе документ мегирен баъдан лавушка мешавад қапқон мешаванд ина карден равен ҳал кунен мушкилиро мо чӣ кӯмак ира хуфазанӣ ёра биёхӣ хунукая уҷа хунук нест агар ман акаҷон докторум камтармазам нестай мара яъне ки ҳоло шуморо аз тарафи мақомот чӣ гуфтестиянд бояд чира шумо интизор шавен суд решение мебурора касе ки штраф кунанд мебуроенша касе штраф накунанша бас даст поча даста тона мебанданша ба спецприём ба автобус мешинад касе спецприём мера ба спецприём касе сум дора билет мегира ба Тоҷикистон роиш менад хоб дидестем бардори хутон ҳолата ягон ҷой илова кардани ман шарта зарурият дига надора равен ман мемонам ин видеора па ман мемонам дар шумо алоқада мешам аз чӣ тағйиротое ки мешавад баъди видео мада хабар диҳен майли хуб ягон зара сабур ягон зараи дигар ранги пешиноҳо ранги духтарои пешиноҳо папровид накунем ки мисол бо тарс додан бо ки хел накунем не ҳалли мушкилӣ фақат ягай тарс додан қади мушкилот зиёдтар мешавад ҳалли мушкилӣ ҳамие ки чӣ гунае ки як қисмати дигаша халос кардаӣ ин маъноиро дорад ки метонӣ иношам кун ҳар як зану модару додари бародари тоҷик ба ғайр аз оне ки ҳаммиллати ҳамзамини мо буданд бо бародару додари хоҳари динии моай пас чӣ бати як қисмша аз дигариш ҷидо мекунӣ аз байни 74 кас 40 кас мондагиай иношам рав мо ира назорат мекунем акаҷо мара тарсонда наметонад якумаш дуюмаш ки харида наметонад чунки ина имрӯз лайк монданро фаромӯш накунен ҳамин тариқ мо мебинем ки чӣ қадар одам талаб дорад ки рафта иноро бироран аз уҷа чунки ӯҳо ҷавобгаранд имрӯз шави 5 сутка мешава ман дар дурни аделум суми худмона талаб мекунем оварда оили ки худмона наметиҳанд не ки ман тарс фақат як ҷон аз худованд қарз дорум ӯро фақат ба худованд метиҳам чӣ ба ойликшона наметиҳӣ ойликшон айни замон маошон дар ино дар корай айни замон маошон дар ино лозимай чӣ бата маош иноро наметиҳӣ бояд мо числаи 10 ойлик мегирифтем ина имрӯз 13
اینا امروز 13 اومد бале سومی مونسته бале хоб апа ма ин видеоро чӣ мекунам агар ягон кас дига дар рӯҷи ягон гуфтанӣ боша агар метавонен гап занед агар набоша чамаз мекунам کسی گفتنی دارد یا گپ زنه نداشته باشد میکشیم تلفن مایلی رحمت کلام جان хоб паноҳтон ба худо аллоҳ нигаҳбон боша ҳамин ҷода ма алоқа даем ҳамин номерро чӣ хати مایلی امین اکجون хоб аллоҳ нигаҳбонтон боша ягон чизи илова кардани ман шарту зарурият дигар надорад. Лайк монданро фаромӯш накунед, то ки ба оно бираса ва таъсиршон кунад ва ин мушкилиро ҳал кунанд. Ду видеои нави охира ки дар рӯи экрани шумо баромадагиа тамошо карданашро фаромӯш накунед. Шахсое мехоҳанд блогер шаванд, марҳамат, курси блогерӣ дар бораи экрани шумо. Мумкин ки мо ҳастем нестем, шумо бо дар оянда шахсе шавед ки чунин даҷҷолора маскошон аз рӯи шумо бикашен. Ҳамада хайр, то видеоҳои оянда. Мега акай бобоҷон дар руд нур намонда. Нура чиковани сума парто.